Салому дуруд, бинандагони арҷманд. Имрӯз панҷшанбе, 22 август аст ва мо бо иттифоқи ҳамкорон дар Тоҷикистон ва Прага нашри нави барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодиро тақдими шумо мекунем. Мавзӯъҳои асосии ин нашри барнома аз ин қарор аст. Соли равон Русия зидди муҳоҷирон 176 ҳазор рейд барпо карда, додгоҳҳои ин кишвар ҳукми ихроҷи 92 ҳазор муҳоҷирро содир кардаанд. Сокинони шаҳри Суҷҷаи вилояти Курск мегӯянд, ҳукуматдорон онҳоро ба ҳоли худ гузошта, аз артиши Украина фирор кардаанд. Пиронсолон, занон, кӯдакони беморро партофта рафтанд. Чаро мо бояд ин ҷо бошем? Хуб шуд, ки украиниҳо об доданд. Сокинони Тоҷикистон мегӯянд, банкоматҳои фарсудаи муассисаҳои молии кишвар пулҳои нави 100 сомониро намешиносанд. Пули нава қабул намекунанд. Мо мерем, ба пулро ё майда мекунем, майда, ё ин ки алиш иваз мекунем. Ва барномаро аз сафари давлатии президенти Қазоқистон Қосимҷомарт Тоқаев ба Душанбе ва мулоқоту гуфтугӯҳояш бо раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ мекунем. Ин сафар то фардо давом мекунад ва имрӯз ду раҳбар ба мувофиқа расиданд, ки ҳамкориҳо дар бахши иқтисоду савдоро густариш дода, то ба 2 миллиард доллар расонанд. Дар ҳошияи форуми тиҷоратии ду кишвар, ки қабл аз вохӯрии президентон барпо шуд, мақомот гуфтанд, 14 қарордоди тиҷоратӣ ва созишномаи ҳамкорӣ ба маблағи умумии 1,2 миллиард доллар ба имзо расониданд. Аз ҷумла қарор аст, дар Қазоқистон се маркази логистикӣ барои интиқоли меваву сабзавоти Тоҷикистон ба Қазоқистон бунёд шавад. Зимнан, Қазоқистон чорумин кишвари азимтарини ҳамкори тиҷоратии Тоҷикистон буда, баъди Русия дуюмин давлат аст, ки ба он ҷо муҳоҷирони кории тоҷик мераванд. Вале пешбинӣ мешавад, ки шароити пурчолиши сиёсӣ дар пасманзари ҷанги идомаёбандаи Русия дар Украинаву таҳримҳои Ғарб алайҳи Русия ва фишори Москав ба шариконаш дар Осиёи Марказӣ яке аз мавзӯъҳои меҳварии гуфтугузорҳои раҳбарони ду кишвар буда метавонад. Ҳарчанд дар хабари расмӣ аз ин чиз ёдовар нашудаанд, вале дафтари матбуоти президент навишт, ҳамкорӣ дар соҳаи амният дар муносибатҳои ду кишвар мавқеи муҳим дорад. Ҷонибҳо минбаъд низ ҳамоҳангсозии фаъолияти хадамоти махсусро дар самти мубориза бо терроризму ифротгароӣ ва ҷиноятҳои киберӣ зарур донистанд. Соли равон мақомоти Русия тафтишу азияти муҳоҷирон ва ихроҷи онҳоро аз қаламрави ин кишвар ба маротиб афзоиш доданд. Мансабдорони рус бар ин ақидаанд, ки шаҳрвандони хориҷии довталаби кор дар Русия бояд пеш аз сафар тамоми ҷараёни таҳияи санаду ҳуҷҷатҳоро дар кишварҳояшон анҷом диҳанд. Аз ҷумла, баҳори соли равон дар Тоҷикистон намояндагии хадамоти Вазорати корҳои дохилии Русия ифтитоҳ ёфт ва тавре ахиран маълум шуд, ин марказ тасмим гирифтааст, харҷашро аз ҳисоби муҳоҷирон барорад. Чуну чарои мавзӯъ дар гузориши Шаҳлои Гулхоҷа. Додгоҳҳои Русия дар 6 моҳи аввали имсол қарори ихроҷи 92 ҳазор муҳоҷирро содир карданд. Ҳамзамон, дар ин муддат мақомоти интизомии Русия барои ёфтани муҳоҷироне, ки ҳуҷҷатҳояшон мушкил дорад, 176 ҳазор рейд баргузор карданд. Ин рақамро Ирина Волк, сухангӯи Вазорати корҳои дохилии Русия, дар саҳифааш дар Телеграм навишт. Ба ин тартиб, тибқи омори нави Вазорати корҳои дохилии Русия, аз моҳи январ то июл ҳолатҳое, ки корфармоён ҳангоми ба кор гирифтани шаҳрвандони хориҷӣ ба қонуншиканӣ роҳ доданд, ду баробар бештар ошкор шудааст. Дар нимсоли гузашта зиёда аз 5,5 ҳазор муҳоҷирро дар боздоштгоҳи муваққатии хориҷиён, ки барои ихроҷи онҳо пешбинӣ гардидааст, ҷой додаанд. Дар ин байн 65 ҳазор шаҳрванди хориҷиро аз Русия депорт карданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ду баробар зиёдтар мебошад. Мақомоти Русия вуруди қариб 150 ҳазор муҳоҷирро ба ин кишвар манъ карда, зиёда аз ҳазор нафарро аз шаҳрвандии Русия маҳрум намуданд. Ирина Волк менависад, баъди сахттар кардани назорат бар ҷараёни муҳоҷират, корфармоён дар бораи бастани қарордоди корӣ бо муҳоҷирон ба мақомот бештар хабар медиҳанд. Пурзур намудани кор барои ошкор ва пешгирӣ кардан аз мавридҳои сӯистифодаи шаҳрвандони хориҷӣ аз ҳуқуқи гирифтани иҷозаи иқомати муваққатӣ, иҷозаи иқомат ва шаҳрвандӣ бо роҳи содашуда, шумораи тақдими иҷозатномаи муваққатии зистро 44% ва додани ҳаққи иқоматро беш аз 18% кам кард. Мақомоти Русия баъди ҳамла ба Крокус бо баҳонаи мубориза бо терроризм ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистонро бидуни кадом сабабе ба ин кишвар роҳ надоданд. Вазъият то ҳадди тоқатфарсо шуд, ки Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон дар изҳороте онро бархилофи рӯҳия ва анъанаҳои муносибатҳои Душанбеву Москав донист. Вале тавре ба назар мерасад, раванд тағйир наёфтааст ва моҳи август ба қонунгузории Русия чанд тағйироте ворид шуд, ки шароити будубоши муҳоҷиронро дар ин кишвар мушкил мегардонад. Даҳҳо тарҳи дигар, ки низ ба маҳдуд намудани вуруд ва кору зиндагии муҳоҷирон дар Русия равона шудааст, дар баррасӣ мебошад. Мақомоти рус мегӯянд, барои он ки муҳоҷирон ба мушкилот гирифтор нашаванд, пеш аз сафар дар намояндагии хадамоти шиноснома ва раводиди ин кишвар дар ватанҳояшон тамоми расмиётро анҷом бидиҳанд. Ин намояндагӣ дар Тоҷикистон дар охири моҳи майи имсол ифтитоҳ ёфт. Тариқи он сабти изи ангушт ва санҷиши манъи вуруд ба ҳудуди Русия сурат мегирад. Шаҳноза Нодирӣ, муовини вазири кору муҳоҷирати Тоҷикистон, гуфтааст, хадамоти мазкур 3 моҳ ройгон буд, вале аз 2 сентябри имсол беш аз 400 сомониро ташкил хоҳад дод. Хабарнигори радиои Озодӣ дар шаҳри русии Суҷҷа, ки таҳти назорати нерӯҳои украинӣ гузаштааст, дар он ҷо сокинони ҳайрону саргардонро пайдо кард. Аксар сокинони ин шаҳри воқеъ дар сарҳади Украина онро тарк карданд, вале бисёр пиронсолону дармондаҳо, ки дигар роҳи гурезӣ надоштанд, монданд. Аввали моҳи август нерӯҳои украинӣ дар як ҳаракати ғайримунтазире вориди хоки Русия шуданд ва ҳоло қисмате аз қаламраверо дар сарҳад зери назорати худ нигаҳ медоранд. Дар як боздиде аз Суҷҷа, ки рӯзи 20 август хабарнигори радиои Озодӣ бо ин сокинон ҳамсӯҳбат шуд. Гузоришро ҳамкорам Каюмарси Ато тақдим мекунад. Шаҳри Суҷҷа, ки зери назари нерӯҳои украинӣ аст, тақрибан холӣ шудааст. Чанд сокини ҳайрону саргардон талош доранд, ки зинда монанд. Хабарнигори радиои Озодӣ рӯзи 20 август ҳамроҳи рӯзноманигорони дигари украинӣ ба дидани Суҷҷа рафт. Маркази ноҳия пеш аз ҷанг 5000 сокин дошт. Ҳоло чанд нафар мондаасту бас. Онҳо дар таххонаҳо пинҳон мешаванд. Пиронсолон, занон, кӯдакони беморро партофта рафтанд. Чаро мо бояд ин ҷо бошем? Хуб шуд, ки украиниҳо об доданд. Як ҳафта беоб будем. На барқ, на об, на газ. Ҳеҷ чиз набуд. Украина ҳамсояи мо аст. Мо пеш он ҷо барои харид мерафтем. Автобус арзон буд. Онҳо дар бозори мо савдо мекарданд. Мо он ҷо мерафтем, бо ҳам гап мезадем. Баъзеҳо ба кӯча мебароянд. Фақат ҳамин шаб дуруст хобидам. Ҳеҷ таркише набуд. Ман ҳеҷ паноҳгоҳе надорам. Дар хона мемонам. Бо вуҷуди аз соли 2022 идома доштани ҷанги васеъмиқёси Русия дар хоки Украина, барои баъзе аз сокинони маҳаллӣ ҷанг фақат баъд аз ҳамлаи украиниҳо сар шуд. Ҷанг ин ҷо кай сар шуд? Панҷум, шашум буд. Пеш аз онро нафаҳмидед? Пеш аз ин даргириҳое буд, вале аслан 5 ва 6 август сар шуд. Ин дастгоҳ омадани бесарнишинҳоро хабар медиҳад. Дрони русии Зала дар ҳамин атроф аст. Нерӯҳои русӣ дар фазо ҳастанд. Низомиёни Украина аз мо хостанд, ки дар ин ҷои амн бимонем. Низомиёни украинӣ мегӯянд, ки ба сокинони Суҷҷа ёриҳои башарӣ мерасонанд. Наші військові Збройні сили України, сили оборони допомагають населенню, дотримуючись. Артиши Украина ба сокинони маҳаллӣ кӯмак ва қонунҳои байналмилалиро риоя мекунад. Фармондеҳии низомӣ таъсис ёфт. Дирӯз обро барқарор кардем. Хӯроку об дар шишаҳо оварда шуд. Аз имрӯз эътиборан табибон ба муоинаи беморон ва додани доруву даво шурӯъ карданд. Лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки. Мардум муроҷиат мекунанд. Имрӯз 10-15 кас омад. Ёрии тиббиро фароҳам кардем. Як зане буд, ки ҷароҳати тир дошт. Ӯро дар ин ҷо муолиҷа мекунем. Ҷароҳаташро тоза ва табобат кардам. Фардо ҳам давом медиҳем. Украина мегӯяд, ки 1260 километри мураббаъ аз қаламрави Русияро зери назорат гирифтааст. Тасдиқи ин иддао бо роҳҳои мустақил имкон надорад. Ва сафорати Амрико дар Киев аз эҳтимоли афзоиши ҳамлаҳои ҳавои Русия ба Украина дар рӯзҳои наздик ҳушдор додааст. Украина дар ин рӯзҳо барои таҷлили ҷашни истиқлолияташ омодагӣ мебинад. Дар изҳороти сафорати Амрико омадааст, ки дар чанд рӯзи оянда, дар рӯзҳои таътил, дар ростои ҷашни истиқлоли Украина 24 август, хатари ҳамлаҳои шабона ва рӯзонаи паҳподҳо ё бесарнишинҳои Русия зиёд мешавад. Украина имсол 33-юмин солгарди истиқлоли худро аз Шӯравӣ ҷашн мегирад. Эй ҳамватани азизтар аз ҷон, эй Юсуфи имрӯзини Канъон, берун зи ватан чӣ ҳол дорӣ? Биёву аз рӯзгорат моро ошно кун. Бинандагони азиз, агар шумо дур аз Тоҷикистонед ва аз нозукиҳои муҳоҷират огоҳ ҳастеду мехоҳед дигарон низ бидонанд, пас ин барнома барои шумост. Рӯзгори муҳоҷир, мутобиқшавӣ ба муҳити нав, қиссаҳои инсонӣ ва сабақҳои ҳаёт. Ҳафтаи ҷорӣ раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе аз боздошти нафаре хабар дод, ки дар пойтахт ба паҳн кардани пули сомонии қалбакӣ машғул будааст. Зимни кофтукоб аз гумонбар даҳҳо адад пули 500 ва 200 сомонаи тақаллубӣ пайдову мусодира гардид. Соли 2021 Бонки Миллии Тоҷикистон бо ҳадафи баланд бурдани дараҷаи ҳифозати пулҳои коғазии навро ба муомилот баровард, вале бархе сокинон мегӯянд, истифодаи пулҳои нав барояшон саргардониҳои зиёде овардааст. Гузориши Абдуғанӣ Абдуваҳҳоб дар ин бора. Терминалҳои бештари бонкҳои Тоҷикистон пулҳои 100 сомонии намунаи соли 2021-ро бо вуҷуди чанд сол пеш ба муомилот баромадан ҳанӯз ҳам қабул намекунанд. Сокинон мегӯянд, ин чиз онҳоро саргардон ва корашонро мушкил кардааст. Терминалҳое ки пули нава қабул намекунанд, хай каме мо мушкилот мекашем да замин. Барои чӣ? Барои ин ки мисол мекоби магазин, мекоби ягон шинос мекоби, чтобы пула алиш кунад. Бисёр вақт мо пул мегзаронем, пули нава қабул намекунанд. Мо мерем, пулро ё майда мекунем, майда, ё ин ки алиш иваз мекунем. Фирдавс Толибзода, раиси Бонки Миллии Тоҷикистон, дар як нишасти хабарӣ дар шаҳри Душанбе гуфт, ин мушкил дар пайи тақвияти чораҳои бехатарӣ пеш омадааст. Элементҳои садсомониҳои навро аз ҷиҳати амниятӣ пурзуртар кардаанд ва ҳамаи терминалҳо акнун бояд бозсозӣ шаванд. Бояд ки дар давоми соли 2024 тибқи ҳамон нақшаи чорабиние, ки аз ҷониби нақшае, ки аз ҷониби ташкилотҳои қарзӣ пешниҳод карда шуданд, дар давоми соли 2024 бояд ки мушкилӣ бартараф карда шавад. Ба гуфтаи Толибзода, барои он ки терминалҳо пулҳои навро қабул кунанд, бояд таҷҳизоти нав харидорӣ карда шавад ва ин харҷи иловагиро талаб мекунад. Бинобар ин баъзе аз бонкҳои кишвар то ҳол натавонистанд ин мушкилро ҳал кунанд. Як ҳамон таҷҳизот дар доираи 600 то 700 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мешавад. Баъзан бонкҳо аллакай пурра бартараф карданд, баъзан бонкҳои дигаре, ки дорои шабакаҳои васеътар аст, корбарӣ рафта истодааст. Бонки Миллии Тоҷикистон соли 2021 пулҳои навро бо арзишҳои гуногун, аз ҷумла садсомонӣ, баровард. Он замон гуфта шуд, ки дараҷаи ҳифозатии пулҳои коғазии нав тақвият бахшида шудааст. Ба иттилои бонк, то 31 декабри соли 2023 аз 3492 терминали қабули пардохтҳо дар кишвар 551 терминал бозсозӣ шудааст. Бинандагони арҷманд, барномаи мо дар ҳамҷо ба охир мерасад. Сипос, ки бо мо будед. Хабару гузоришҳои аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Ба Радиои Озодӣ фиристодани хабару видеоҳои муҳиму ҷолиб аз ҳодисаҳои Тоҷикистонро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбони шумо.